салом дӯстон, инак мавсими нави лигаи чемпионҳо бо нуфстари мусобиқа миёни клубҳо наздик мешавад. Бозиҳои зебо моро як соли дароз дар пеш аст. Акнун умед мебандем ки баъди тағйирот ва бекор кардани голи дар сафар зада мусобиқа ҷолибияти худро кам намекунад. Баъд аз маросими қуръакашӣ ҳамаи гурӯҳҳо маълум шуданд, дастҳои беҳтарин рақибони худро фаҳмиданд. Акнун моро мавсими пур аз воқеиёти бузурги футболӣ дар лигаи чемпионҳо интизор аст. Имрӯз мо дар бораи маросими қуръакашии ин мусобиқа ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. Арсенал бадтарин оғози мавсимро дар тамоми таърихи мавҷудияташ нишон дод. Даста дар ду бозӣ ягон гол назад ва шикаст хӯрд. Чунон ба назар мерасад ки ин силсилаи бебарори дастаи Артета идома меёбад, зеро рақиби навбатии онҳо қаҳрамони феълии Англия Манчестер Сити аст. Бешубҳа фаворит шогирдони Гвардиола ҳастанд. Тотали Сити бештар аз 2.5 хоҳад шуд. Умуман бораи ҷолиб гузаштани тамошои ин бозӣ дар 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имконатро аз даст надиҳед. дар мавсими нави лигаи чемпионҳо 8 гурӯҳ ба таври зайл аст. Мо дар бораи гурӯҳи А бисёртар суҳбат мекунем, аммо то он вақт биёед таваҷҷӯҳ кунем ба дигар гурӯҳҳо. Дар ҳол гурӯҳи марг аз дастаҳои Атлетико, Ливерпул, Милан ва Порту ташкил ёфт. Атлетико ки дар 10 соли охир 2 маротиба ба финали лигаи чемпионҳо баромад, Ливерпул омодаи қаҳрамониҳои нав аст. Милан баъд аз танаффуси зиёд ба мусобиқа баргашт ва ҳамту ғалабаро нахоҳад дод ва Порту бошад мавсими гузашта собит кард ки метавонад дар қатори беҳтаринҳо бошад. Ангизҳои зиёд дар ин гурӯҳ ҳастанд. Аз ҷумла Ливерпул фаромӯш накардааст ки маҳз Атлетико 2 мавсим пеш онҳоро дар Энфилд мағлуб карда аз идомаи роҳи мусобиқа бенасиб кард. Милан ҳам баъди солҳо ба лигаи чемпионҳо баргашт, аммо ба назар мерасад ки фақат барои як муддат. Танҳо ду бозии нотакрор мисли финали соли 2005 бо иштироки Ливерпул дар ин гурӯҳ ҷолиб аст. Спортинг, Борусия Дормунд, Аякс ва Бешикташ гурӯҳи С-ро ташкил менамоянд. Дар ин гурӯҳ бемушкилӣ Борусия Дормунд бо Холланду Ройс ва дигарон зинаи якумро бояд бигирад. Бо эҳтимоли зиёд рақобати асосӣ байни се дастаи дигар барои ишғоли зинаи дуввум хоҳад буд. Айни ҳол Аякс бо ҷавонони сершумораш барои зинаи дуввум даъвогар менамояд, аммо Бешикташ ва Спортинг андаку мандак нестанд. Агар ба гурӯҳи Д дастаи Борусия Мюнхенгладбахро шомил мекарданд, такрори бозиҳои соли гузашта буд, аммо ба ҷои ин даста ба Реал Мадрид, Интер ва Шахтёр тими Шериф ҳамроҳ карда шуд. Шахтёр Монакоро дар плей-офф аз сари роҳаш дур карда ба даври гурӯҳӣ баромад. Шериф бошад аввалин даста аз кишвари Молдова шуд ки ба марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо роҳ пайдо кард. Қаҳрамони 13-каратаи лигаи чемпионҳо Реал аз ин гурӯҳ бояд ба осонӣ барояд. Интер соли гузашта ноком шуд, аммо имсол Инзаги метавонад дастаро ба плей-офф барорад. Дедзерби ки аз Сасуола бо Шахтёр рафт, кӯшиш мекунад ки зинаи дуввумро соҳиб гардад. Ба ҳар ҳол беҳтарин дастаи пасошӯравии соли гузашта ду бор тавониста буд ки Реал Мадридро мағлуб намояд. Дар гурӯҳи Е ду дастаи дерина Бавария ва Барселона қарор гирифтанд. 8-2-ро ҳеҷ кас фаромӯш накардааст. Чунон менамояд ки эҳтимоли такрори чунин ҳисоб аз Никорситони бештар аст. Ду дастаи дигари ин гурӯҳ Бенфика ва Динамо Киев ҳастанд ки эҳтимолан барои зинаи сеюм ва ширкат дар Лигаи Аврупо мубориза хоҳанд бурд. Ду иштирокчии финали Лигаи Аврупо Виллареал ва Манчестер Юнайтед шомили гурӯҳи F шуданд. Барои роҳ ёфтан ба плей-офф дастаи Аталанта бо бозии дилчаспаш омода аст ки ин дуро шикаст бидиҳад. Янгбойзи Швейтсария дар ин гурӯҳ кӯдаки навзод метобад. Лил, Севилья, Залцбург ва Волсбург дастаҳои гурӯҳи G мебошанд. Лил мавсими гузашта ба гегемони ПСЖ дар Фаронса нуқтаи муваққатӣ гузошт. Ин тим омода аст ки то дар Лигаи чемпионҳо сенсатсия нишон диҳад. Севилья бо Лапитеги метавонад устуғон дар гулӯи Дилхо даста шавад. Волсбурги Олмон аз он тоифа дастҳо аст ки метавонад ногаҳон то ба марҳилаи баландтарини Лигаи чемпионҳо бирасад. Залцбург дастаи камбоҳои гурӯҳ мебошад. Қаҳрамони феълии Лигаи чемпионҳо дастаи Челси дар гурӯҳи H бо дастаҳои Ювентус, Зенит ва Малме қарор гирифт. Ду дастае ки аз ин ҷо ба плей-офф мебароянд маълуманд. Зенитро лозим аст то бахти худро дар Лигаи Аврупо ҷӯяд, онам агар зинаи сеюмро гирад. Акнун гурӯҳи ҷолибтарин гурӯҳи А. Дар ин гурӯҳ дастаҳои Манчестер Сити, ПСЖ, Лейпциг ва Брюге қарор доранд. Ҷолибияташ дар он зоҳир мешавад ки ин ҷо интригаҳои хеле зиёданд. Рақобати шайхони араб бо хирҷинҳои пур аз пул, муборизаи Месси бо Гвардиола ва баръакс. Ҳамчунин дар ин гурӯҳ яке аз дастаҳои дурахшонтарини Лейпциг қарор дорад. Ҳамагон пас аз дидани Сити ва ПСЖ ин дастаи кишвари Олмонро ба ҳошия бурданд, вале маъз ҳамин тим метавонад пурсару садотарин дар гурӯҳ шаваду айши
ҳам PSG ва ҳам City-ро талх созад. Аммо новобаста ба ҳамаи ин гуфтаҳо диққат ба ҳамин ду даста ва рақобати онҳо бениҳоят зиёд мебошад. Интригаи ин гурӯҳро хабарҳои охирини варзишӣ даҳчанд бештар месозад. Гап сари гузариши билоэҳтимоли Криштиану Роналдо ба Манчестер Сити мебошад. Агар чунон шавад, мо соли дуввум поёпаи рақобати Месси ва Роналдоро дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо мебинем. Интрига аз ин бештар намешавад. Брюге дар ин гурӯҳ ҷои худро аллакай медонад. Шайхони араби PSG Лионел Мессиро ба Париж бурданд. Баъди ин Криштиану Роналдо ба андешаи фурӯ рафт, ки акнун Месси тамоми сарлавҳҳои хабари варзиширо мегирад. Роналдо бо агенташ дарҳол шайхони дигарро пайдо карданд, ки дар сари қудрати дастаи Манчестер Сити қарор доранд. Гузариш ба Манчестер Сити акнун ба ҳақиқат наздик мешавад. Дар як кадом кунҷи дигар мухлисони Манчестер Юнайтед дуо мекунанд, ки ин трансфер рух надиҳад. Омадани Роналдо аз ду тараф ба дили мухлисони МЮ ханҷар мезанад. Зарбаи якум ин, ки Роналдо беҳтарин футболбоз дар таърихи мавҷудияти ин даста мебошад. Мухлисон ӯро дӯст медоранд, акнун ба сафи душман мегузарад, мисли Карлос Тевес. Дуюмаш он, ки ҳамин тобистон Манчестер Юнайтед бо овардани Ҷейден Санчо ба даста гӯё ба тарафи Сити тамасхур кард, ки ин бозингарро дар сафи худ нигоҳ дошта натавонист. Омадани Роналдо ба Сити ҳамаи фазои дилхуширо дар гидру атрофи Санчо барбод мезанад. Ҳама ин маънои онро дорад, ки барои Роналдо таърихи ӯ дар МЮ он қадар аҳамияти бузург надорад ва агар дошта бошадам, каму беш ба сэр Алекс Фергюсон рабт дораду халос. طبق خبرها رونالدو با فوتبالبازان پرتغالی سیتی همیشه در رابطه قرار دارد و روزگی خود را برای با آنها پیوست شدن داده است. سرلوح‌های ورزشی را رونالدو گرفت. همگان خبر رسمی گزارش کریستیانو را انتظارند. اگنت او ژورژ مندش با سیتی با موافقه رسیدند، اما مشکل اساسی در یوونتوس است. سیتی نمیخواهد که با یوونتوس مبلغ زیاد پرداخت کند. یوونتوس بر عوض رونالدو میخواهد حمله‌گر برزیلی مان سیتی گابریل ژزوس را به تورین بیارد، اما منچستری‌ها با شرط‌های یوونتوس راضی نیستند. یک مانع دیگر برای ترانسفر رونالدو با سیتی معاش بزرگ اوست. طبق خبرها دسته شهر منچستر با کریستیانو گفتگو کرده است و او روزگارش را با معاش 20 میلیون در یک سال داده است که این خیلی کم از مزد مهنتش در یووه باشد. گفتگوها برای ترانسفر حمله‌گر پرتغالی ادامه دارند و رفتن رونالدو با سیتی روز تا روز به حقیقت نزدیکتر می شود. خبرهای آخرین ورزشی از زبان سرچشمه‌های با اعتماد از آن میگویند که امباپه فوتبالباز ریال مادرید میشد و این به شک و شبهه است. باید امروز از این ترانسفر رسما خبر دهند. پیشنهاد یکم ریال را در پاریس انکار کردند، اما با پیشنهاد دوم نگفته نتوانستند. اون با مبلغ 170 میلیون یورو جمعی 10 میلیون بونوس بود. PSG با این نرخ روزگی خود را داده است. امباپه سراول به مادرید میرود و پس از فوتبالباز ریال شدن او با هیئت منتخب فرانسه پیوست میشود. چون مینماید که امباپه آخرین بازی خود را با پیراهن PSG برگزار کرد و بعد از بازی‌های تیم‌های منتخب او را با پیراهن سفید ریال مادرید می‌بینیم. او حتی با فوتبالبازان PSG گفته است که روزهای نزدیک بازیگر ریال میشد و با آنها خیر و خوش نموده است. امباپه میخواهد نفر اساسی باشد. بازی دسته باید در گیدر و اطراف او راه اندازی شود. ریال مادرید عین حال میتواند این چیز را برای او کفالت دهد. مغز مسئله این است که آیا امباپه از عهده کار میبرد یا اینکه نه. او مقصد آن را دارد که لگند نوبتی در مادرید شود. اگر ریال گویند باید امباپه در نظر داشته شود، اگر امباپه گویند ریال فهمیده شود. بعد از رونالدو دیگر نفر با چنین خصلت‌ها در ریال نیست. ازر نتوانست. امباپه رونالدو نیست. او خود این را درک میکند، اما مقصد گذاشته است که نام نو رو در دل هر مخلص ریال جا کند. بعضی‌ها با آنند که بودن مسی و نیمار در هیئت اساسی PSG معنی آن را دارد که امباپه باید بسیارتر با حمایتگران کمک نماید. اما نوبسته با این گفته‌ها امباپه کایهاست که آرزوی بازی در صف مادریدی‌ها را دارد. اکنون آرزو عملی می‌شود. مهم آن است که امباپه صفت بالاترین بازیش را در ریال نشان داده تواند. با همین تون دوستان باری دارم که ایجادکاری من با شما پسند میآید. لایک، کامنتاری و در کانال ابناجنا رو از یاد نبرید. با شما بود محمد گایروف. خیر در پناه الله.